این چیه؟ سویک барона гӯш кардӣ чӣ гуфт? барона гӯш кардӣ чӣ гуфт? чӣ гуфт барон? Ман баронда дигар на баронда кор дорам, на шейх, на пеш. Ман просто главный худам фаҳмидам ки барон, шейх, баъд дисе блогерҳои дигаро чон чико кардя. Нигоҳ кунед. Ман меём масалан история ҳамин қадр бывшие дорам. Нигоҳ кунед. ҳамин қадар лавдаи кункашол бетарбияу беахлоқи бомжои бывшие дорам ки ҳамаша агар нақл дорам то мурдан ман интерес нем дар тамоми кӯҳҳои баланд. Тамоми кӯҳҳои баланд сави гуфта ҷон мебозанд. Ҷон мебозанд барои сави. вақте агар ман ҳар рӯз биём як история яктаи бывши ман нақлтон кунам. Ман дорам чизи интересни худам. ҳар як кындаву ғимчаву тапаксар бисёр да масалан да историяи зиндагии ман. ҳамеро нақл мекунам. шикри худо масалан интересним тон тамошо мекунин. авваё иқадар медонин гавноан ки дига намедонан шуморо чӣ хел фреб кунан ки ҳама ютуб рем падарналати видеоро тамошо кунен. барое ки як сомони тоҷикӣ ҳам боша ҳама кусума кор кунан. дига намедонан чӣ кор кунан. баъд мешинан чон иш ба иш договор мекунан, медонан ҷанг мекунан, дуруға баъд мегӯян мо охи аҳамият додагин любой нигоҳ кунан. ҳозир барона мегирем. ина барон нигоҳ кун. ҷанг кадан барон ма дастори сиштӣ надидам. мега ки бародаро кадом агар ки натона там хонаводаша нигоҳбин када мора бутен рақамҳои телефонтона мо мерем. нигоҳ кун барона шайтонӣ барона нигоҳ кун. иқадар медонен ну чӣ қадар паст одам ай ки вақте мега дар сторисош ки мо мерем айтани шумо хонаводатона хабар мегирем, ҳама мемора запис мекунем, видеоотчёт шумо да мепартоем. ба ман шиштам фикр гуфтам то есть ту ҳамун одам мегӯ хонаоду мерем ӯ да ту сум мепартай. то есть нигоҳ кун охи шайтонӣ нигоҳ кун. бле шумо тупоин чиин? то есть ман дар Россия масалан кор мекунам, мерам ғишт мекашам, вот стройка кор мекунам, мерам цемент мекашам, 200 этажара тоқа месозам барои як сомон кор кунам. баъд барон ни с того ни всего якта баран меоямада. чӣ мегабай баран дасторисош меаме ки вот савикҷон ту дар Россия кор мекунӣ, хизмат мекунӣ, масалан надори шароит биё хабар гири падар модарта. вот ман баранам, ман да сум рой кун да карта ман мерам айтани ту хабар мегирам. лекин масалан ними сума ман мегирам барои хабаргирӣ, барои суми бензинам, барои да мошин шиштанам, барои ӯ дараи хонатон рафтанам, барои лесницаотона бромаданам, налоги мошина да парковка монданам, суми ҳақ ман мегирам. ӯ сумша да вотад метам. то есть як линк рой кунӣ гӯшша мехӯрам, устуғонша ба очата мебарам метам маънош. нигоҳ кунед дальше як диюм мало того что и сум у барани баранзода мегиран, ишо ҳамеро да видео снимат мекунам. бо чӣ мега бачо ма рафтам 5 оиларо хабар гирифтам, ина ба хости худо як нек кардем, як хайр кардем, да ютуб бидрои тамошо кунем видеоро. чӣ хел падар модаро да рафтем сум додем. бумеза дар сумат эй барани касофат, эй баран ба худо меём дар сарат ранги ранги қолаби баранча да неми лави сарат ранги тоқӣ меринам. эй баран иқадар ту шайтони, иқадар ту муфтхӯри, иқадар ту гавнои. мара алам мекунӣ ки неми гавно да бо бовар мекунӣ. бо чӣ мегӯян ой баранҷон ту шери нари бумезам дар баран сарат баран дафиша барам шерои борони тирамоӣ болои асфалти габзанта хон бас кун тари шайтонира. охи нигоҳ кунӣ шумо тупой нест. ябор худат фикр кун. кадом бародаре ки дар Россия наметона падар модарша хабар гирифта, вот мо да сум рой кунем да картон сум да дасторисош намека сум рой кунен. дасторисош намека сум рой кунен. дасторисош фақат мега ки мада директ бутен. барои ки агар дасторисош сум бага баъд мега ки ва барон барои сум мега баран. баъд мега дастор директ мада бинависен. баъд даруни директ медони чӣ менависа. вот братан короче 3000 партофти 2000 барои бензин мерава, 500 рублш барои картаи худам мерава барои процентош, 200 рублш барои масалан парковка метам, 100 рублша да учат мерасонам ай 3000. барон ой астағфирулло баран ту мардума ранги худат баран хиёл кардӣ. ман намефаҳмам. мара бугӯ реально ты хиёл кун, я фикр ки худат баран